дӯстони азиз, сарпарасти видеороликҳои канали мо компанияи софсавдо мебошад, ки дар он ҷо шумо метавонед дороҳои гиёҳӣ барои рехтани мӯи сар, ришро ғафз кардан, сафедии пӯсти бадан, худро фарбе ё хароб кардан ва дигар бемориҳое, ки дар рӯи экран мебинед. Барои дастрасӣ кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед. Доставка дар Москва ва Санкт-Петербург дар муддати 1 соат ва ба дигар шаҳрҳои Россия дар муддати 3 ё 4 рӯз. Софсавдо, ба ҳама дард даво. Opel Hatchback, соли баромадаш 91 сол. Газ бензин ая? Сӯзишворӣ газ бензин. Мотор 1.6. Коробка механик. Пробег 225,000. ҳуҷҷатҳо чанд қайдан ака? 6 моҳига ҳуҷҷат дора бародаро. бия заводӣ чӣ мекунӣ ака? 18 поён газон чиғай бардоим. Нақса чанд ка яка? Нақса чанд аст? 17,000 сомонаш мега бародаро, бо савдо мешавад 17,000. 17,000 мега бо савдош мешавад. Рақамҳои телефон 911 10 90 90 988 777 42 72 бародаро занг занед, бо савдо мешавад. Opel Vectra, соли баромадаш 94 сол. Сӯзишворӣ газ бензин. Механик. Пробег 318,000. Мотор 1.6. Салон. Люкам доштаст бародаро. Мотор 1.6. ҳуҷҷатҳо чанд қайган ака? ҳуҷҷатош бучидагиам. Фаҳмо. ҳуҷҷатош бучидагиам. газиш бародаро. Шариф рафте. И чандш ки ака? 18 бо савдо мешавад. 18,000 мега бо савдо мешавад. 18,000 бо савдо мешавад. Рақамҳои телефон чандан ака? номерои телефонтон чанда? 905 77 7006. занг занед бо савдо мешавад. Opel Sedan, соли баромадаш 93 сол. Сӯзишворӣ газ бензин. Мотор 1.6. Простой. Коробка механик. Пробег 365,000. Салон. нарша чанд ки ака? 18,000 мега. 18,000 бо савдо мешавад. ҳуҷҷат дора ака? 3 моҳига ҳуҷҷат дора бародаро. Акаҷон яка почавика? 3 моҳига ҳуҷҷат дора. газш бародаро. 6 простой мотор. рақамҳои телефонту чанда? 915 93 99 33 бародаро занг занед, бо савдо мешавад. Toyota Camry 2010 сол. газ бензин ака? сӯзишворӣ газ бензин. еврачор газ дора бародаро. ака музика табкаш. ин мотор чанд ака? 2.4 мотора? Мотор 2.4 бародаро. 4 электропакет. Коробка автомат.
چندش که یکا؟ چندش که؟ 85,000 میگه با سودا میشه. 85,000 سودا میشه با. کویا هویش که کپوچم. این حجتاشون خیلی تو ماهی انوار حجت داره. вообще задagi ягунц надора бародаро. Рақамои телефон то чанда? 915 39 220 20 ман. Занг занед бо 85,000 савдо мешавад. Opel Caravan соли баромадаш 96 сол. 30,000 нархиш ҳаст 30,000 сомон мега. сӯзишвори газ бензин. мотор 1.6. кая мина бигираш? ҳуҷҷатҳо чанд қаган? ҳуҷҷатҳош як солан. дута электропакет дора, якташ нест. пробегиш 319,000. караша механик. консонер кор мена? консонер кор мекунад? ҳамаш системаш аст, ман асанидамш дора хат. ҳама система дора бародора. Ай бо хайрдаги мекунад шо. лукам дора. салон. Капот чавуд ки? ҳуҷҷатҳо чанд қаган? Е шаврама. Муродбек ки? ҳуҷҷатҳо чанд қаган ака? ҳуҷҷат як сола ҳуҷҷат. як сола ҳуҷҷат Ман дора бозор бародора. ханда. О, чи ба тенҷи бу? номери телефонто чанд? 185 985 64 40 39 бародора занг занед куй беш. бо савдо мешавад. 30,000 не? 30,000 бу савдо. 30,000 мега бо савдо мешавад. Daewoo Nexi соли баромадаш 96 сол. сӯзишвори газ бензин. мотор 1.6. салон 4 та электропакет дора. чорта электропакет ҳамаи дорожбо дора яктага. коробка механик. пробеги 183,000. ҳуҷҷатҳо чанд қаган? 4 моҳига ҳуҷҷат дора бародаро. нархша чанд гуфтӣ? 15,000 мега бо савдо мешавад. рақамои телефонто чанданд? 907 41 41 907 47 47 907 47 41 43. занг занед бо савдо мешавад. сечка соли баромадаш 95 сол. сӯзишвори газ бензин. якам дайдрум хоб даст. электропакет да ҳар дараш дора бародаро. коробка механик. мотор чанд ака? мотор 6 плюс. куя ка мотор утареви ка пак. خیلی خوب دوست برادر. این چند خم میخورده باشد از 100 کیلومتر؟ از صاحب ماشین هم بنزین هم گاز دو معلوم ما یک کرد. مقصد چند میخوره؟ نقشه چند گفته؟ 35 ازش میگن 95 سولای. با آیش پی 35 سودا میشه و آیش 35 سودا میشه. رقم تلفن تو چند دن؟ 915 01 26 زنگ زنید با سودا میشه. اوپل استراجی سالی برآمدش 98 سال.
сӯзишори газ бензин кондитсионерам дора бародаро ин мошин мотор 1.6 ях мекунад кондитсионераш кор мена бародаро коробка механик кондитсионерам дора 4 та электропакет мошин соҳибаш мега беҳад дар ҳолати хуб қарор дорад ин ҳуҷҷатҳо чанд қайган танировка чӣ ҳардуша ҳуҷҷатҳо танировка 6 моҳилгаи бародаро ака як капот чавой ка 6 моҳига ҳуҷҷат дора уиш кагиям нархша чанд ки 45,000 мега бародаро бо савдо мешава мошин беҳад хубай ягон ҷо задагӣ нест газаш мотор 98 рақамҳои телефон ту чанд анака 918 45 79 79 занг занед бо савдо мешава бародаро